салом алайкум, хуш омадед ба канали рӯйгонави бардораи азиз. Чӣ хеле ки мебинед, имрӯз мошини сабукрав автовокзали Котельники Хуҷанд душанбе прямои рейс мешавад бардораи азиз. Ва ногуфта намона ки рейсҳои автобусам сар додагем ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа через пересадка фақат ногуфта намона, чтобы хабардор бошен. Подписаться класс поделиться дариқ надорен, ба хотире ки билетҳои самолёт бениҳоят қимат шидагианд. Нафаро ки шароит дорем, буҷет дорен, метавонед занг занед, билетҳои самолётам ба нархи дастрас менависем. Нафароне ки наздики автовокзали Котельники, яъне метро Котельники қарор дорен, метавонед биёед айкасса официально, яъне харидорӣ кунед билетҳои самолёт, автобус, мошинои сабукрав. Чӣ хеле ки дидестед, рақамҳои давлатиш тоҷикия бародарои азиз, мошинои сабукрав фақат мошинои Тоҷикистон худаш мешавад. Прямои рейсо нархҳо ба нархи дастрасай, ҳастай эконом, ҳастай комфорт, ҳастай бизнес. Ва ногуфта намона ки айни ҳол мо бачаҳоро мепурсем, бисёри нафарое ки буданд ки шикоят карданд ва гуфтанд ки баъзеҳо дар автобусҳои пересадка дигар посредникҳо харидорӣ кардан омаданд. мо ҳамун нафарҳо қатъи яъне вохӯрдем то 12-15 ҳазоршона гирифтагианд. яъне ҳушёр бошен, поделиться кунен, класс монен. ин на ба хотире ки канали Рӯйгон Авиа пеш бирава, ба хотире ки мо якдигармона дастгирӣ кунем ва хабардор бошанд ки ба фребу найранги дигаро гирифтор нашаванд. Багажҳо мошинои сабукравда бардораи азиз 20 кило то 20 кило бора фақат як сумка шумо метавонед гирен. ва нафарое ки документ надорен, бе документҳо возвращение народи нагирен ё ки муроҷиат накунен ба мо, ба хотире ки раъда шумо вақте ки сафар мекунен нархи билети самолёт мешавад. ба ҳамин хотир пеш аз оне ки шумо сафар мекунед ба автовокзали Котельники, ҳатман возвращение народи нагирен ё ки документотон бояд соз бошад, то ки на ба шофёрои шумо проблема кунем, на мо шумо да проблема кунем. яъне соҳ саломат ба ватантон ки шумо баргардем. айни ҳол савол метавонем ки бачаҳо чандӣ гирифтагианд ва аз куҷо гирифтанд, чӣ хел гирифтанд. ва хитон ба чашми хитон мебинем ки ҳамин бачаҳое ки имрӯз сафар мекунанд чандӣ гирифтагианд ва чӣ хел пайдо карданд. метавонед рақамҳои болои экран занг занед, метавонед ба кассара биен официальный билет, яъне официальный харидорӣ кунед. догу бошед дар ҳаққи ин нафарое ки имрӯз сафар мекунанд соҳ саломат бираванд ба пеш падару модарошона бирасанд. Тоҷикистон ба Россия омада тамошо омадам, анаку бо баргаштам ба хона меравам. ба хона меравам. яъне сайри саёҳат кардем Федератсияи Россияда. Шон ҳама тинҷи амонӣ даиҷо. Мана фарзандо занг занад ки ота биё ҳамиҷа, ҳама истонҷа. мошини сабукравда мушкил нест сафар кардан ба Тоҷикистон? Не, соф, ҷотон комфорт аст? комфорт, ҳама ҷоакамо нақ. махқултон ай мошин? маъқул, 100% маъқул. розиен охӣ? Ризомо. дар ҳаққи мо ба дуо бошед, мо ҳам дар ҳаққи шумо ба дуо ки соҳ саломат бирем бирасед. кани бародарон салом алайкум. салом алайкум бачаҳо. ана гуфтанем ки мақсад кадоме ки масалан ҳамин нав мия ҳамин рост биен мақсад ҳамин ака ҳамҷа точка дорад, точкаш ҳамин нигоҳ мекунем. мақсад ай одамои бегуноҳ мақсад нагирем. мақсад ки барои имрӯз омада буданд дидем ба чашми хитон чанд сумӣ гуфтанд додем. ин бача як ҳамҷа 12,000 дод. ҳамн бача ба фикрам ки фребиш кардагиан ашеникош бисёр ёбшим ҷа чанд миллатҳо ҳастанд. мақсад рост биен ҳамҷа ҳамин ака ин бародар бигирем билета мақсад соз мерем да хона. яъне мақсад касса як касса но посредник бисёр. бале бале чанд намуд миллатҳо ҳастанд ва чанд намуд ширкатҳо ҳастанд ки тоҷик фақат ҳамин як касаи Рӯйгонави но дигар ҳамае ки ҷамъ мекунам мебира фақат ҳам касаи Рӯйгонави адам мепартоян мекрезан меравана. вай бачаи тоҷик гуфт ки чанд сум додо? 12,000 додага. ай киҷо овардаш? ай Санкт Петербург. ай Санкт Петербург. документоша бо барои регистратсияш мекунем гуфта чанд сумша гирифта? барои вайш намедонам 1,000 ё 10,000 ша гирифтагиан. барои як регистратсия ки 250 рубл. бале ҳамута гум шидаг мақсад ҳамун одаме ки ҳам посредники сумша гирифтаг дигар нестай наёфтаг. ҳуҷҷатҳои хитон чӣ хел аст? ҳуҷҷатҳои ман ҳамаш 100% аст. мақсад ки бачаҳоро гуфтанем ки ҳуҷҷатотон 100% боша бием бигзаред, набоша мақсад мумкин аст ки граниса сумтон набиред. барои беҳуҷҷат будан ягон кас сум гирифт ай шумо шофёро? не барои иш ягон кас сум талаб кард? барои иш багажотон зиёд буд, ягон кас барои багаж зиёд пул гирифт? барои багаж не ягон кас ҳамаша 100% ҷо кардагиан. ягон камбудӣ нест иншоалло. харидорӣ кардем билета
روزی صد فایز. فوز ریزا بسیاری تماشا میکنن فکر میکنن که یگان رکلام شکه همین رکلام میکنن نه 100% ما اینا اومدیم شو سیستم ان شاء الله که با دعای امیر و جیرو میرسیم ان شاء الله. یعنی در حق ما و شما تماشاگران دوگو باشن که بله شما سوق سلامت بریم برسید و ما خدمت نیم مردم خب روی صفحه شما شما دعا همه کسا خداوند سوق سلامت و پیش پدر مادراتون بریم برسید بابی روی صفحه